Ассалому алайкум мардуми YouTube. Ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай. Ирӯз 29 феврали соли 2024 1000 рубл 120 сомонӣ. Ирӯза навор дорем. Opel Astra F, Opel Astra G ҳастай, Opel Ashka ҳастай, Opel Vectra B ҳастай. Vaz 21099 ҳастай, Mercedes-Benz C-Class ҳастай, Toyota Camry дорем, Opel Ashka, Audi A4. хулоса навор бениҳоят навори зуршид, Volkswagen, Nissan Maxima ҳастай бари шумо. BMW тройка ҳам дорем дӯстон. ҳамин наворда лайкора бизанен, дар канал подписатсия кунен. барои реклама муроҷиат кунен. Хона, замин, мошин, квартира, техника, аппарату мо хулоса рекламаш мекунем. Дар комментария нависен кадом намуди мошин шумо дар мақолаи мо дар навори бадна мақсад ёфта дар навор мегузорем. ҳама каса дастгирӣ кунен, лайкотона биҷиқен, дар канали мо подписатсия кунен. бовар дорам навори мо маъқул мешава. ягон хона замини арзон айкани мо миёем бачо эрона сар мекунем. касоне ки дар шаҳри Подольск ҳастем, бародари азиз, барои регистратсия кардан мақсад танқисӣ мекашен. 3 моҳа регистратсия 7000 рубл. компания акай Исломҷон дар город Подольск. рақамҳои +7 990 танҳо ватсапи холияй ёки +7 995 ҳам телефонҳои дастӣ, ҳам ватсап занг бизанен, регистратсия мекунанд. дани базаш 3 моҳа ҳастай 7000 рубл. касе аз номи канали мо гап занад, Савдо ТВ бо арзон мекунад бачаҳо. марамат занг дада бипурсен, ша кортона осон мекунад. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ, бародари азиз. Mercedes-Benz C-Class ҳастай ки баҳри шумо шудагиай, солаш 1993. айни ҳол дар ноҳияи восеи хидмон қарор дорад. мега 45000 бугу во камтар савдо ҳам мешавад. газ плюс бензин хати ҳаракат мекунад. хай дидестен чӣ хел состояние чётка тоза хушро. гази бензин, моториш Д, коробкаш механика, рақамои 903 ахираш 65. телефонои дастӣ занг бизанен, маслиҳат кунен, маъқул боша бигирен. мошинча ганда тоза мега, срочно сум дар корай. наворда мо ҳаракат мекунем бачаҳо, мошинчаҳои тоза навор кунем. сум дар кор, муомилаи хушрӯ ҳам дора, не ки беҳуда занг назанен. савдош мекунем дар назди ҳамин Mercedes C-Class. алиш намешавад, толка ба сум ба нархи 45000 сомонӣ фурӯхта мешавад дӯстон. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ, бародари азиз. Toyota Camry ҳастай ки бачаҳое ки ба хотири Toyota Camry тамошо мекунед, ҳамҷо бошен. агар дар комментария нависен ки мо шуморо тамошо дорем бачаҳо. солаш 2008 сол Toyota Camry қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дар шаҳр гаштагӣ, телевизорчаи фасонам дора. 68000 сум нархаш ҳозирашта пешо шудагиай. гази бензин қати ҳаракат мекунад. мотораш 2.5 автоматика. ҳатман дар комментария нависен ҳамин наворои мо шумо да маъқул боша. агар Савдо ТВ ба пеш рақами 5 бизаненда ба пеш бинависен, гап нест. раҳмат ба ҳаматон бачаҳо. ҳуҷҷатош то моҳи мая ҳастай. мошинчаи Дубай мега СК кардагиай. срочнаи бадай бо нархи 68000 фурӯхта мешавад. фақат беҳуда занг назанен, гуфтагӣ ҳастанд. состоянии мошин созай хулоса. мақсад мегирен, ҳай кардан мегарден. Савдо ТВ 3 миллиона сар мекунад шерои нар. Daewoo Nexia ҳастай ки солаш 1996 ба хотири бачакҳое ки хоҳиш кардем, ҳамаҳоша навор кардем. шаҳри Душанбеда қарор дорад. нархша 17500 сомонӣ мега. ин ҳамин Nexia. газ плюс бензин қати ҳаракат мекунад. моторша 1.6 гуфтанд, коробкаша механика гуфтанд бачаҳо. рақамош 902 ахираш 4 телефони дастишона занг бизанен, маслиҳат кунен, маъқул боша бигирен. газу бензин, мошинча фасон, ҳуҷҷату будшид меган. коробка мотор Astra G. коробка мотораш Astra G нав. дуд намекуна, камтар арзон ҳам мешава. варианти алиша гуфтагӣ нестанд дӯстон. бо нарх 17500 сум, не ки камтар бо арзон мекунанд. гази бензин, мотор 1.6. бо диққат маълумотҳои ҳар як мошина гӯш кунед дӯстон. рақамоша дар аму таги маълумотош ҳар як мошина мемонем. худошонда занг бизанем, барем бихарем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастай ки дар шаҳри Кулоби Бостонӣ қарор дорад.
дар кӯчаи Фирдавсӣ меган, солиш 1999 сол. Мотороша 1.6 гуфтан, нархша мега 60,000 сомонӣ. Бо савдои хубам дора. Дискои фасон, краска тоза, балонош ҳолати корӣ. Ҳуҷҷатош пирра 1 сол ҳастай дӯстон. Қайд кардан. Хай пробегша дестен 308,606 километр қайд кардагӣ. Мақсад 60,000 бо савдо ҳам дора. Астраҷихаро марамат кинен, занг бизанен, маслиҳат кинен. Шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Фирдавсӣ, 99 солай. барои реклама муроҷиат кинем бачаҳо. болода мондагем. барои реклама 931 07 99 97 имо WhatsApp, Telegram моҳай. мақсади мо реклама кардани молу маҳсулотои шумо ҳай. ҳаракат мекунем дар Instagram, TikTok, YouTube реклама карда фурӯшда бигузорем бачаҳо. мегзарем ба панҷум мошинчаи фурӯшӣ бародар азиз. BMW тройка серия састагӣ, солиш 2010 сол. шаҳри Душанбеда қарор дорад. состояниш соз. 90,000 сомонӣ мега, бо савдо дора. бензин холӣ, моториш д, коробкаш автоматика. бачако хоҳиш ай ҳаматон пабратски ҳамин голоса гӯш кардаен, ҷошта лайкотона бизанен, дар канали ма подписатсия кинен. ҳамин замин, мошин, хона нахаренам, подписатсия кинен бачаҳо. лайкотона ҳама вақт бизанен. моториш д, коробкаш автоматика. рақамҳои 940 48 48 телефони дастӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ, ҳолати беҳтаринда қарор дорад. кожни салон, лифт, сидения багрев меган. хоб климат контрол, датчик дождия, 4 балон нав, документош 7 моҳи дига ҳастай. каму беш боз муомила ҳам дорад дӯстон. занг занен, нашоти мошинча, маълумоти пураша бигирен. фақат бачаҳо беҳуда зангшон назанен. касоне ки мошинхар ҳастен, мошинфурӯшода беҳуда занг назанен бачаҳо. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Audi A4 ҳастай. Audi A4 солиш 2000 сол. солиш шаҳри Душанбе, мошинча сия, краскаш сия, фасоншро. бензини холӣ, газ, дизел задагӣ нест. қайд накардан. моторша 1.8 гуфтан, коробкаша механика. мошинча то ҷое ки маълумот расид тоза хушрӯ. мотори 1.8 механика, дискои фасон, баллонҳои миёна. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. печка, кондитсионер кор мекунад. моторша 1.8 турбо гуфта, маълумоти бештарша бо рақамҳои 917 15 61 79. занг бизанен, маслиҳат кинен. мошин маъқул боша бигирен. рақамош транзит. рости якчанд навор буд ки мо Audi навор накардем, яъне ки реклама накардем. ҳамеша навор кардем ки бачаҳое ки ташнаи Audi ҳастена, моро ба хотири Audi тамошо мекунем. хай биёен мошинчара бирем бигирен. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ бародар азиз. Opel Ashka ҳастай ки солиш 2007 сол, шаҳри Хуҷанд. масъалаи Алиширам қайд кардагӣ ҳастам бачаҳо. 56,000 сомонӣ. ба дизел ҳаракат мекунад. моториш 1.9, коробкаш механика. рақамҳои 927 200 606 телефони дастӣ. мошин мега сахт зури бадай 6 скорса. мошинча нозада. мотор 1.9, дизел. монитор дорад. обмен астраҷи или матиз. ҳамин қати алиш мекунад меган. беҳуда занг назанен. беҳуда занг назанен. конкретни харидор бошӣ, занг биза чақчақ мекунем меган. 56,000 сум алишам бо ягон Opel астраҷи ё ин ки матиз боша алиш мекунем меган. ӯ состоянияи созаш боша. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. маълумотро бо диққат гӯшонед дӯстон азиз. Opel Astra F дар кузови хечбек. солиш 1998 сол. шаҳри Душанбеда қарор дорад. 37500 сомонӣ фурӯхта мешавад. моторша 1.6, коробкаша механика гуфтанд. газ плюс бензин. рақамҳои 933 16 11 23 телефони дастӣ. занг бизанен, маъқул боша бигирен. мошин бениҳоят тоза. 4 балон нав, ходовой нав, аккумулятор нав. документи то моҳи марта ҳастай. срочни камтар бо арзон ҳам мешавад. фақат хоҳишаи ҳамаи нафарои ки мошинхар ҳастанд, беҳуда зангмон назанед.
37500 сум шаҳри Душанбе, солиш 1998, Opel Astra F дар кузови хечбек. Марамат бо пурсон кунен, мошинча маъқул боша агар бигиренша. мегзарем ба наҳам мошини фурӯшӣ бардор азиз. Nissan Maxima ҳастае ки солиш 2011 сол шаҳри Душанбе 41000 сум нархша пешниҳод карданд. Бензин, газ, мотор сеи механика. Рақамҳои 882 ахираш 73. Занг бизанед, нашоти мошин маълумоти пурраша бигирен. Мошинча состоянии соз бисёри бад, мега хуби бад, мақсад зури бад. Салонш тоза, мотораш аяхел мошинои 90 зур кор мекунад. ҳамин хеле кор мекунад, овози мотора намефаҳмӣ мега. Мошин камтар корам дора, фақат нарушка, наружни краска бахшиш кор доштаи тамом. ҳамин қадр мақсад маълумоти Nissan Maxima-ро мо шумода хондем. 2001 сол шаҳри Душанбе 41000 сум нарх, газ плюс бензин, мотор сеи механика. Рақамҳои сета хуб 773 рақамош, яъне ки телефони дастӣ, занг бизан маслиҳатка. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ бардор азиз. ВАЗ 21099 любителиҳо шамҷай тамошо кунед. 2003 сол шаҳри Душанбе, нархша 14000 сум гуфтанд. Бензин, газ, мотор 1.6 коробкаш механика. рақамҳои телефонаш дар рӯи экрани шумо, занг задан маслиҳат кунед. мошин 100% мега. ягон дард надора, яксола ҳуҷҷат дора. алиш мешавад ба ягон Opel Caravan боша, во камтарак муомила мекунем меган. мақсад караванонтон қимат боша, агар ягон сумтон мета бачаҳо. хуб, маслиҳат кунед, маъқул шидак мошинчаро бигирем ба нарх 14000 сомонӣ. бардоро, касоне ки мошинотонро ба тариқи кредит фурӯхтанӣ ҳастен, мода муроҷиат кунед. ҳамин рақамҳои 931 07 99 97 дар аввали навор, дар охири навор ҳастай. муроҷиат кунед. бачаҳое ки ҳастан бисёре ки ба кредит мега мошин мехарем, кас дора марамат, занг занед мода. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B ҳастае ки солиш 1997. Vectra B мехардагиҳо ҳамҷа ҳастанд. шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, нархша 26000 сомонӣ мега. газ плюс бензин. бачаҳои Ваҳдат ҳамҷа бошед, лайкотонро бишақем бачаҳо, хабар аст ки мотор 1.6 коробкаш механика. состоянии мошин то ҷое ки қайд кардан бад нест. мотор, коробка вагонӣ меган. ҳуҷҷат 1 сола, балоно 50%, савдо дар назди мошин дар шаҳри Ваҳдат, боз камтар муомила ҳам дорад, фақат камтарак, бисёри бад арзон намешавад бачаҳо. вариантҳои алишра гуфтагӣ нестанд. ба нарх 26000 сум мега, бо камтар савдо ҳам дорад. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. боз як дона Opel Vectra B ҳастае ки солиш 1996 дар ноҳияи восеи Хидмон қарор дорад. 26500 сомонӣ нархаш. Бензин плюс газ. Мотор 1.8 коробкаш механика. ҳамин ҳолат инами состоянии Vectra B. Краскаи сияҳ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату гуфтам. ҳамин соҳиби ҳамин мошин. бародарони мошинхар. мошинро мефурӯшем мега, ҳуҷҷатош тамом шудагӣ, харидор аниқ бошӣ, занг бизан. ай пеш омада бибин, бо гап мезанем камтар. Бензиниш кор мекунад. гази евро 4 дорад. хуб, ҳолати мошин ҳолаташ миёна, мақсад тенҷи бад дам нестай, мақсад задагӣ, пусидагӣ, варидшам қайд кардагӣ несансон. чизе ки мақсад ҳаст, открити гап мезанем. 26500 сомонӣ, гази бензин, мотор 1.6 механика. хуб, боз занг бизанед, нашроти ҳамин мошинча, рақамош охираш 55, телефони даст занг зан масадка. бачаку, ҳамин наворда агар каси лайк намонда боша, ҳозир лайкора бизанен. номеро барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира, техника, аппарат чизе боша мо реклама мекунем. дар канали ютуби Саудо ТВ, дар канали ютуби Авто ТВ, ду каналда
TikTok و اینستاگرام هم رکلامش میکنیم. خلاصه حرکت میکنیم که فروخته بتیم، نبورده رکلام ده بگذاریم. همین لایک ها را فقط بزنین، پدیلیت سکنین، فقط 200 سکن روی کنیم بچه‌ها که ماشین